صادق ортиқов шаҳрванди тоҷикистон ки бо иттиҳоми иртибот бо бомбгузории метрои Санкт-Петербург боздошт шуд, то 2 соли пеш расман Кимсанбек Қодиров будааст. Мақомоти Русия Содиқҷон Ортиқовро баъди 2 рӯзи бомбгузорӣ дар вилояти Москав боздошт намуданд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ пайвандони Содиқҷон Ортиқовро дар ҷамоати Пахтаободи шаҳри Турсунзода пайдо карданд ва ин аст гузориши онҳо. мо ина чанд сол мешид дар як ҷо зиндагӣ мекунем ва якам ай 98 сол Москва меравам меояд. Москва меояд то ҳамин қасола кор мекуна, ҳалол қатъиам ҳалол кор карда омадагӣ. Агар мисол ма ягон вақт дар ягон ҷо мешунавидагӣ мешидам ки мисол ё ягон кореам хеле мекард, ма иққачи намешидам да. Мисол мегуфтам ки бес серавно ҳамин кард, як вақт ҳамин кора карда буд, мегуфтам бес. Лекин ман мисол ина хай худо дар оянда ёзи гапои ман ки ман ами 100% боварӣ дорам ки вай ам хи тӯҳмат шудага, вай дар он ресторан кор кардага, просто коргарошонам ина қапидан. Чанда қирғиз бачаҳо пеши ваё як ҷо дар кор кардагиам. Якдигаришонам мешинохтам ваё. Ана баъд дар ҳамин охиронги коре ки ҳамин Подмосковида города Денисова посёлок Лесной городок дар кор мекардам ваё. Ана дар ҳамун ҷо кор мекардан, ҷои коршон бо ҳамун шефшон армян квартира додагӣ буд. Як квартирашон ҳаваён месуданд. Як комнаташ занако, як комнаташ бачаҳо месуданд. Ана ҳамун қирғизоам ду такавдодаре ки мисол ҳаваям қапидан гуфтан иноам зан мешиниянд. Ана ваёам қатишон зиндагӣ мекарда як квартира дар ҳамун ҷо. Мақомоти Русия гуфтанд ки Акбарҷон Ҷалилов гумонбари аслӣ дар таркиши метрои Санкт-Петербург қабл аз анҷоми ҳамла ба Содиқҷон Ортиқов занг задааст. Дин Муҳаммад дар ин маврид ҳам назари худро дорад. Ман акун фикри ман ина лична фикри ман ки ҳам ки мисол дар як квартира зиндагӣ кардед, мисол ман мегӯям бародар ман ба те занг занам, телефонам мисол заряд надорад ё шод надорад. Мисол ман мисол любой кас мегӯяд ман занг зан, мисол мегиред мисол занг мезанед. Ҳамин хешудагӣ истифода бурдагӣ ба фикрам ҳамун акавдодар қирғизо. Уҷа қирғизо шинохтагиян вай бачаҳора пеш. Ай пеш салом алейк доштагӣ қатъи ҳамун Акбар Ҷалилов. Ҳамун рӯзе ки кафондагӣ рӯз ҳамун акавдодар ҳар душон сразу заявление менависану директор ба мегӯяд ки модари мон бемор шуд, срочно мон бояд парида рафтанамон дар корхона. Баъд директорам ҳайрон мемонаду хай майли мегӯяд модараш касал шудааст, мегӯяд заявление подписатсия мекунаду мегӯяд ҳартон ҷавоб. Ҳамун акавдодаро ҳар душон ҷавоб мегиранд мераванд. Ҳамун рӯзи кафидагӣ.